Салому алейкум дӯстон, телефон овардагем, телефони M-Horse 20 Pro. Телефона ба шумо нишон медиҳем чӣ хел кор мекунад, чӣ хел дизайн дорад ва нархаш чанд сомай. Аввал подписатсия кардаги набошӣ, подписатсия мекунӣ, якта лайк мемонӣ. Агар ягон ёри рафиқат телефон дар кор боша, дар ёри рафиқат поделитсия мекунӣ видеоро. Як бор дигар салому алейкум дӯстон, рӯзи ҳамат бахайр боша. Телефонҳои M-Horse 20 Pro дизайнаша ба шумо нишон медиҳем ки свети голд чай. Так, телефона бинед дизайнаш ба дизайни iPhone конечно монандай. Памяти 4+4 ба 128 ГБ мешавад телефонора. Так, нархошон сразу ма шумо да гап мезанам. Албатта ки палецам поддерживать мекунад, кор мекунад. Камераш 16 мегапиксел, фронтальная камераш 8 мегапиксел, дар даруни комплектацияш боша. Блоки оригинал iHeaders, чехоли прозрачный iHeaders меброя, кабел iHeaders меброя. О плюси ҳамаи стекло дора бо дадаранаш. Телефони арзонай бо дадарани комплекташ стекло ҳамни дора. Так, телефон тарзи коркуниша ба шумо нишон медиҳам. Бинен экранаш 90 Гц кор мекунад, мана мекушоем. Плавный экран 90 Гц кор мекунад. Чӣ хеле гуфтем 16 мегапиксел, 16 мегапиксел телефони арзон да ҳамеха камера мекунад. Бинен хитон баҳотине ки чӣ хел телефон камера мекунад. Ва фронтальная камераш боша 8 мегапиксел. Мана 8 мегапиксел, даже пешани миёра фронтальная камера, если что. Так, нархаш 8490 рубл. Доставка ҳама областҳои Россия, ноҳияи Тоҷикистон, дуруни Москва да бошӣ, бе ташвиш. Агар Москва омада натони, то метавонад доставка мекунем. Агар ки магазинмон биёй, бо мешнем сари пилоту чақчаqa мекунем, телефонҳои дигара бибур мекунем. Дар магазини Realfon кроми телефон бо авиакассаи Real Авиа аст ки агар шумо да билетҳои боваринок дар кор боша, пас ба магазини мо муроҷиат кунед. Як бор дигар адреси магазина гап мезанам. Шаҳри Москва, метро Бутирская, выходи 4, торговый центр Зелёний ва магазини Realfon. Агар адрес омада натони билет дар кор боша, дастурашни дар рақамҳои болои экрандаги занг мезанӣ. Ин рақамҳо барои авиабилетҳои занг мезанӣ, паспортро равон мекунӣ ва мо бошем электронни билет ба шуморо равон хоҳем кард.